салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дар шаҳри Мадина дар масҷиди Набавӣ ба зиёрати равзаи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам рафта истодаем. аз зиёд олимон фаҳмидем, ки байни манзили охирати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва байни минбараш як гӯшаи биҳиш будааст. Салом алейкум Расулуллоҳ. Салом алейкум Набиуллоҳ. Салом алейкум Ҳабибуллоҳ. Салом алейкум. равзаи пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. равзаи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Бисмиллаҳ. Ассалому алейкум. шукри парвардигорам, ки минбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро капидам, бодастам, бусидам ва дар пешаш намоз хондам ва дуоҳои зиёд кардам. حبيبة لا توقفيها شيل الطريق يا باجي طريق من هنا طريق من هنا